Lucas Mendes. Now, the National Technical Test System. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, мухлисон ва ҳаводорони футбол. Инак баъд аз гузашти расо 2 сол тими миллии Тоҷикистон аввалин бозии дӯстонаи худро дар варзишгоҳи марказии пойтахти кишварамон дар ҳузури тамошобинон ва ҳаводорони футболи тоҷик баргузор мекунад. имрӯз ҳарифи дастаи якачини Тоҷикистон дар бозии дӯстона тими Непал аст ки дар радабандии ФИФА дар феҳристи дастаҳои мунтахаби ҷаҳон дар зинаи 176 қарор дорад ва тими милли мо бошад назар ба ин даста хеле ҳам баландтар аст, яъне 71 зина болотар меистад, мазарат албатта поинтар, яъне 67 зина болотар меистад ва тими милли мо айни ҳол дар феҳристи ФИФА дар зинаи 105 ҷадвал қарор дорад. Хуб, гап сари ин нест. Гап сари он аст ки тими милли мо имрӯз ҳарифи худ дастаи мунтахаби Непалро ҳамчун ҳарифи асосии худ дар бозии дӯстона албатта медонад ва пешниҳод ҳам ба хотири бозӣ бо дастаи мунтахаби футболи Непал дар ин даврае ки рӯзҳои ФИФА аст ва тимҳои миллӣ ҳамеша дар бозиҳои расмӣ ва ғайрирасмӣ албатта вориди рақобатҳо мешаванд ва тими милли мо албатта бо ин даста рақобат мекунад. Тими мунтахаби Непал ки охирин бозии худро маҳз моҳи июни имсол баргузор карда буд дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон, вале аз гурӯҳ наваромада натавонист ва инак баъд аз гузашти қариб 5 моҳ бори аввал дастаи мунтахаби Непал бозии худро баргузор мекунад ва ба ин хотир
ба ҳайти дастаи мунтахаби Непал ҳам чанд футболбозоне даъват шуданд ва Набин Нойпане сармураббии муваққатии тими миллии футболи Непал барои бозии дӯстона бо тими Тоҷикистон ва Афғонистон таъин карда шуд ки ӯ таҷрибаи мураббигиро дар тими миллии Непал надорад. Четан Гимераи ёвари ӯ ва ҳамчунин Набин Маҳарҷон ҳамчун мураббии дарвозабонҳо ба тими миллии Непал 3 ҳафта қабл аз бозии дӯстона бо тими миллии Тоҷикистон таъин карда шуданд ва акнун онҳо имрӯз муқобили тими мизбон дастаи мунтахаби Тоҷикистон ки дар аввали соли 2024 дар ҷоми Осиё ҳангомаи хеле зиёдро анҷом дод ва ба қатори беҳтарин дастаҳои футболи Осиё шомил гардид рақобат хоҳанд кард ва хотиррасон мекунем ки дар соли 2024 ин боз як бози дигар барои тими миллии мо аст ва дур намерем албатта дар моҳҳои октябр, сентябр ва октябр тими миллии мо дар якчанд мусобиқаҳо иштирок кард ва натиҷааш ҳам албатта чандон хуб набуд, вале ба ҳар сурат тими миллии мо бебозӣ намондааст. Дар охирин бозиҳои худ 11 ва 14 октябр футболбозони тоҷик бо роҳбари Гела Шакиладзе дар муқобили Сурия ва Филиппин бозӣ карданд дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми подшоҳӣ ки дар Таиланд баргузор шуд ва аз ҳар ду ҳарифи худ бо ҳисоби 1-0 ва 3-0 ба мағлубият рӯбарӯ шуданд. Ва қабл аз ин моҳи сентябр 4 ва 8 сентябр тими мо дар ҷоми Мердека дар шаҳри Куала-Лумпури Малайзия бозӣ карда бо ду бозӣ баргузор кард. Аз Лубнон бо ҳисоби 1-0 мағлуб шуд ва баъдан аз рӯи зарбаҳои пеналти Филиппинро онҷо тими миллии мо мағлуб кард ва зинаи сеюмро гирифт. Баъдан филиппиниҳо дар Таиланд тавонистанд интиқоми худро бигиранд. Хуб, муҳим он аст ки вақтҳои охир пирӯзӣ, натиҷаҳои хуб барои дастаи мунтахаби Тоҷикистон баъд аз баргаштан дар ҷоми Осиё хеле ва хеле камтар шуда истодааст ва умедвор ҳастем ки имрӯз муқобили тими миллии Непал дастаи мо метавонад натиҷаи хуб ба даст оварад. Ҳарчанд ин бозии дӯстона аст, ҳарчанд ҳарифи мо албатта шояд яке аз заифтарин дастаҳои футболи Осиё аст, вале ғайр аз пирӯзӣ дигар ҳеҷ натиҷаи шояд мухлисони футболи тоҷикро ва моро дар бозии имрӯза қонеъ нахоҳад кард. Биё таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайти дастаҳо бинандаи азиз ва ин ҳам Гела Шакиладзе, мураббии гурҷии тими миллии футболи Тоҷикистон. ҳайти дастаи мо дар бозии имрӯза чунин аст: рақами 23 дарвозабон Алек Баклов, дар хати ҳимоя ҳунарнамоӣ мекунад рақами 6 Ваҳдат Ҳаннонов, рақами 2 Зоир Ҷурабоев, ҳар ду ҳам дар як хат бозӣ мекунанд. Аз канори рости майдон рақами 5 Манучер Сафаров, аз канори чапи майдон рақами 19 капитани даста Аҳтам Назаров, дар маркази майдон рақами 8 Амирбек Ҷурабоев, рақами 7 Парвизҷон Умарбоев, рақами 17 Эҳсони Панҷшанбе ва ҳамчунин рақами 15 Шервони Маъбадшоев. Дар албатта қатори ин бозингарон ҳамчун бозингари бозисоз рақами 10 Алишер Ҷалилов ҳунарнамоӣ мекунад ва рақами 22 дар ҳамла Шаҳром Самиев аст. Дар мавриди бозингарони эҳтиётии тими миллии футболи кишварамон баъдан гуфта мегузарем. Хуб, ҳайти дастаи Непал дар бозии имрӯза дарвозабон ва капитани даста Киран Кумар аст таҳти рақами 16. Дар хати дифоъ рақами 32 Роҳит Чанд, рақами 6 Чиринг Лама, рақами 29 Бимал Пандай, рақами 2 Саниш Шрешта. Инҳо футболбозони ботаҷрибаи тими Непал ҳастанд ки солиёни зиёд дар ин тим ҳунарнамоӣ мекунанд. Дар маркази майдон рақами 9 Роҳан Карки, рақами 8 Арик Биста, 22 Сумит Шрешта, рақами 17 Бахарат Хавас, рақами 7 ин Янг Карки аст. Дар хати ҳамла рақами 14 Анҷан Биста фаъолият мекунад. Сармураббии даста Набин Нойпане аст, мутахассисе ки ин дастаро роҳбарӣ кардааст. ӯ 44 сол дорад ва таҷрибаи мураббигиро дар чанд бошгоҳҳои футболи Непал дорад. Аз ҷумла ӯ чанд муддат ба ҳайси сармураббӣ дар яке аз дастаҳои футболи Непал бо номи Непал Арми Клаб, ҳамон тиме ки масалан мо ҳоло клуби марказии варзиш артиш дорем, дар Непал ҳам ҳамин гуна аст, ё масалан ССК, ва баъдан боз дар ҳайти дастаи Сандерс ба ҳайси сармураббӣ фаъолият кардааст. идомаи
ҳамлаи футболбозони мо ва зарбаи нахустин дар дақиқаи чорум рақобат аз ҷониби Шаҳром Самиев иҷро мешавад ва ҳамлагари тими миллии мо зарбаро иҷро кард ҷониби дарвозаи Непал, аммо зарбаш андаке баландтар аз дарвоза берун рафт. Шаҳром Самиев футболбози ҷавони тими миллии кишварамон ки қаблан бо ҳайти дастаи Андиҷон барандаи ҷоми Узбекистон шуд, ӯ дар қисми дуввум ба майдон омад ва нақши худро ҳам дар ҳайти дастаи Андиҷон гузошт, вале онҷо ҳамеша бештар аз курсии эҳтиётӣ ба майдон мебарояд ва аз соли 2019 узви тими миллии футболи кишварамон аст. Шаҳром Самиев албатта як муддат дар тими миллии Осеб ҳам гирифта буд. Як бозингари бисёр чарс ва футболбозе ки дар хати ҳамла метавонад нафари аввал бошад. Ва имрӯз мо мебинем ки Шаҳром Самиев то кадом андоза ҳунарнамоӣ мекунад бо туп. Маҳз ин бозингари 23 солаи тими миллии кишварамон пас ба Эҳсони Панҷшанбе дар маркази майдон Амирбек Ҷурабоев ва як паси заминӣ ҳам ҷониби Шаҳром Самиев ирсол шуд, аммо футболбози хати ҳамлаи дастаи мо андаке ба қафо рафта буд, ба ин хотир муваффақ шуда натавонист. Хуб, аслан тими миллии футболи кишварамон бинандаи азиз дар пешрӯи бозиҳои марҳилаи сеюми интихобии рохат ба ҷоми ҷаҳон 2027 қарор дорад ки мусобиқа моҳи марти соли оянда баргузор мешавад ва маълум албатта нест ки ҳоло дар як гурӯҳ бо кадом даста рақобат мекунад тими миллии мо, вале Непал дар сабади дигар аст ва тими миллии Тоҷикистон дар сабади дигар. Барои ҳамин интихоб кардани Непал ҳам шояд ҳамин аст сабаби асосияш ки аз сабади дигар мо бояд бо як дастаи мисли Непал бозӣ кунем. Онҷо масалан метавонем бо Непал рӯбарӯ шояд шавем, шояд бо Мянмар, Малайзия, Филиппин, Сингапур, Покистон. Албатта қариб бо шумораи зиёди ин даста бозӣ кардем. Анехтараш тобистони имсол бо Покистон буд бозӣ, моҳи сентябру октябр бо Филиппин ва албатта таҷрибаи бозӣ бо Малайзия ва Мянмару Сингапур ҳам доранд бозингарони мо ва Непал шояд ягона дастае буд ки мо солҳои охир албатта камтар бо ин даста рӯбарӯ шудем. Ҳоло идомаи ҳамлаи футболбозони мо партов ба ҷаримагоҳ ва имконияти хуб ҳам буд, аммо дар ҷаримагоҳ бозингарони дастаи Непал рақобат карданд ва имконият надоданд ба футболбозони мо то ҳамларо хубтар анҷом диҳанд. Хуб, бо тими миллии Непал дар асл футболбозони тоҷик дур намерем, чанд сол қабл бозӣ ҳам доштанд. Албатта ин рақобатҳои интихобии ҷоми Осиё буд ва тими миллии мо тавонист албатта бар тими Непал натиҷаи хуб ҳам ба даст орад. ҳоло андаке шояд нофаҳмӣ миёни футболбозон иттифоқ меафтад. хуб, соли 2017 будааст бозиҳои интихобии ҷоми Осиё 2019, на ҷоми Осиёи ахире ки баргузор шуд дар давлати Қатар ва онҷо бозиҳо ҳам дар Душанбе ва ҳам дар Непал баргузор шуд. Сараввал 5 сентябри соли 2017 тими миллии мо дар Катмандуи Непал бо ҳисоби 2-1 бо голҳои задаи Манучер Ҷалилов ва ҳамчунин Дилшод Восиев пирӯз шуданд. Як зарбаи бисёр ҳам хуби Парвизҷон Умарбоев ҷониби дарвозаи Непал, аммо зарбаи ним муҳофизатгари тими миллии мо аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун мешавад. Биёд бори дигар мутаваҷҷеҳ мешавем ба ин тасмими Парвиз Умарбоев ва зарбаи Умарбоев аз паҳлӯи дарвоза берун шуд. хуб, баъдан дар бозии ҷавобӣ 10 октябри соли 2017 дар варзишгоҳи марказии Ҳисор дар ҳузури 12 000 тамошобин тими миллии мо бо ҳисоби 3-0 бар Непал ғалаб кард, аммо бо 3 зарбаи пеналти. Онҷо Нуриддин Давронов, Парвизҷон Умарбоев ва ҳамчунин Манучер Ҷалилов 3 зарбаи пеналтиро иҷро карданд ва пирӯз шуданд. Ин албатта бозиҳое буд ки бо тими Непал дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар умум солҳои охир
анҷом дод ва ду пирӯзӣ дорад дар муқобили ин даста. хуб, ҳайти доваронро барои шумо нагуфтем. тамошобини азиз, довари бозии имрӯза Евгений Кукуляк аст аз Русия, Егор Балковитин ба ӯ кӯмак мекунад, Дмитрий Сафян ҳам довари канорӣ аст ва Саидҷон Зайниддинов аз Тоҷикистон, рефери ФИФА дар нақши довари эҳтиётӣ дар бозии имрӯза фаъолият мебарад. хуб, зарбаи ҷаримавӣ бо иштироки бозингарони мо Эҳсони Панҷшанбе дар назди тӯб мавқеияти бисёр хубро ҳам ҳоло мунтазирем аз ҷониби футболбозони дастаи якачуни кишварамон ва чанд футболбоз ҳоло дар ҷаримагоҳ қарор доранд. Аниқтараш 6 нафар шумораи онҳо ба бозигузори бисёр хуб. Алишер Ҷалилов ва зарба аз масофаи наздик Шервони Маҳмадшоев буд, вале зарбаи ӯ баландтар аз дарвоза аз майдон берун гардид. хуб, аз як тараф бозӣ бо дастаи якачини Непал ҳам аз як тараф шояд хуб ҳам ҳаст, ба хотири он ки вақтҳои охир тими миллии мо натиҷаи хуб нишон дода наметавонад, вале бозӣ бо Непал ки фаворити асосӣ бе ягон шаку шубҳа тими миллии мо аст, вобаста ба натиҷаи мусбат боз метавонем албатта рӯҳияи бозингарон, рӯҳияи ҳаводорони футболро беҳтар ҳам кунем. Аммо дар пешорӯ мо боз як бозии ҷиддӣ дорем муқобили тими Афғонистон рӯзи 19 ноябр ва ин бозӣ то як андоза ҷиддитар ҳам ҳаст, чунки Афғонистон ҳайти хеле хуб дорад. гузашта аз ин собиқ сармураббии тими миллии кишвармон Усмон Тошев чанд ҳафта пештар ба симати сармураббии дастаи якачини Афғонистон таъин гардид ва аллакай баъзе аз футболбозон, баъзе аз онҳое ки дар хориҷи кишвар дар лигаҳои поёнии кишварҳои пешрафтаи Аврупо бозӣ мекунанд ба тими миллии Афғонистон даъват шуданд. барои ҳамин ҳоло пеш аз бозӣ бо Афғонистон бо Непал тими миллии мо бояд барои натиҷаи мусбат, барои ба даст овардани пирӯзӣ талош кунад. хуб, то як андоза дар феҳристи ФИФА ҳам дар сурати пирӯзӣ бар Непал имтиёз дода мешавад, аммо на имтиёзи хуб, балки имтиёзи камтар, назар ба он ки мо аз Непал дида дар феҳристи дастаҳои мунтахаб дар рейтинги ФИФА мақоми баландтар дорем. агар масалан дар ҳамин давра бо як дастае ки аз мо баландтар меистод дар феҳристи ФИФА бозӣ анҷом дода мешуду пирӯзӣ ба даст меомад, боз имтиёзи зиёдтар ба даст меомад. аммо ҳоло интихоб албатта вобаста ба Непал будааст ва Непал ҳарифи имрӯзаи мо дар бозии байналмилалӣ дӯстона дар душанбе аст. идомаи ҳамлаи футболбозони мо Эҳсони Панҷшанбе партоби хеле ҳам баланд ва тӯб аз майдон берун мешавад. хеле зиёд футболбозони мо ҳола ҳамла карда истоданд, бояд фориғбол набошанд. аз дақиқаҳои аввал кушодани ҳисоби бозӣ ба манфиати кор ҳам ҳаст. аз як тарафи дигар бозӣ бо дастаи Непал ҳамоҳангии футболбозони тими миллии моро боз беҳтару хубтар мекунад, зеро ки Непал ба ҳар сурат дастаи қавӣ нест. ба ҳар сурат боре ҳам дар ҷоми Осиё иштирок накардааст ва боз ҳам муқобили дастаҳои пурқувват пирӯзӣ ба даст наовардааст ва сатҳи тими миллии моро ҳам дар бозӣ муқобили Непал набояд баҳо бидем. ба ҳар сурат Непал гуфтем тими ҷиддӣ нест ва дар ин давра мешуд бо як дастаҳои пурқувваттар бозӣ анҷом дод. албатта имконият буд, вале мо гуфтем вобаста ба кадом ҳолат маҳз тими миллии Непал интихоб гардидааст. Баклов дарвозабони дастаи Уфаи Русия ки дар лигаи якуми Русия ин даста ҳунарнамоӣ мекунад ва бо дархости ҳамин даста Алик Баклов баъд аз бозии тими миллии Тоҷикистон муқобили Непал ба бошгоҳи худ меравад ва дар бозии муқобили Афғонистон онҷо маҳз дар дарвоза Рустам Ятимов, дарвозабони дигаре ки дар премер лигаи Русия бозӣ мекунад дар дастаи Ростов, ҳунарнамоӣ хоҳад кард. ҳамлаи футболбозони мо аз паҳлӯи чапи майдон, имконияти хуби идома додани ҳамла ҳаст. ҳоло Шервони Маҳмадшоев, вале футболбозони хатти дифои дастаи Непал мубориза мебаранд ва ин вазъиятро бартараф менамоянд. бори сеюм тими миллии мо бо Непал рӯбарӯ шуда истодааст. яъне бо тими Непал мо бозии камтар дорем назар ба дигар дастаҳо ки ҳамеша бозиҳо анҷом дода мешудааст.
афғонистон мо хеле зиёд бозӣ кардем. Маротибаи ҳафтум акнун тими миллии мо муқобилаи афғонистон бозӣ хоҳад кард. идомаи ҳамлаи футболбозони мо партов ба ҷарима гофт, вале боз ҳам футболбозони Непал ин вазъиятро бартараф мекунанд. Як зарбаи дигар ҷониби дарвозаи Непал, аммо капитани даста дарвозабони тими миллии Непал тӯбро дошта мегирад. Киран Кумар. аксари футболбозоне ки ба ҳайати дастаи Непал даъват шуданд, ҳамаи онҳо дар чемпионати ин кишвар бозӣ мекунанд. вале ҳастанд футболбозоне ки дар хориҷ аз ин кишвар ҳунарнамоӣ мекунанд. яке аз онҳо Арик Бист аст, дар ҳайати дастаи Шилонг Лайонги Ҳиндустон ҳунарнамоӣ мекунад ки ин даста дар ай-лигаи ин кишвар, яъне суперлига не, ай-лигаи ин кишвар ҳунарнамоӣ мекунад. ва баъдан Роҳид Чанд, дифогари асосии тими Непал, узви дастаи Персик Кендри Индонезия аст ки дар лигаи якуми Индонезия ин даста ҳунарнамоӣ мекунад. дигар ҳама футболбозон аз мусобиқаи дохилӣ даъват шуданд. ва қиёс ба дастаи Непал аксари футболбозони мо албатта бозингарони бо таҷриба ҳам ҳастанд. 2 нафар аз чемпионати Русия даъват шудааст, 4 нафар аз чемпионати Узбекистон, 1 нафар аз чемпионати Булғористон, 1 нафар аз чемпионати Эрон ба тими миллӣ даъват гардиданд ки ҳоло қариб ҳамаи онҳо дар ҳайати асосӣ бозӣ доранд, ғайр аз Далия Шарипов, узви дастаи Металлург Бекободи Узбекистон ва Рустам Якимов, узви дастаи Ростови Русия. зарбаи дарвозабони дастаи Непал Киран Кумар футболбозони даста ҳамлаи худро анҷом медиҳанд. бозингари рақами 7 Гилеспе Янкар ки буд ва акнун аз канори чап ҳоло ҳамлаи непалиҳо оғоз мешавад. ин аввалин кӯшишҳои онҳо буд, аммо ба Арик Бист, ҳамон футболбозе ки мо болотар дар мавридаш гуфтем, футболбозони мо имконият намедиҳанд. анехтанаш дар ин лаҳза Амирбек Ҷурабоев, ним муҳофизатгар, талош кард, вале ҳоло шояд ҳолаташ чандон хуб нест. ба ҳар сурат метавонад Амирбек Ҷурабоев бозиро идома диҳад. ҳавои боронӣ аст, ба хотири ҳамин мо шумораи зиёди мухлисонро дар варзишгоҳ дида наметавонем. шояд вобаста ба ҳариф ки чандон пурқувват нест, мухлисонам ба варзишгоҳ наомаданд. вале дар муқобили тими миллии Афғонистон мо шумораи зиёди мухлисонро дар варзишгоҳи марказии пойтахти кишварамон интизор ҳастем. баъдан Ҳанонов, Зоир Ҷурабоев, идомаи ҳамлаи футболбозони мо Парвиз Умарбоев, вале пас намегузорад. Алишер Ҷалилов ба ӯ кӯмак мекунад. боз як мавҷи дигари ҳамлаи футболбозони мо Амирбек Ҷурабоев, партоби ӯ ба канори чап капитани тими миллии Аҳтам Назаров хеле хуб тӯбро зери назорати худ мегирад, аммо пас дақиқ набуд ва акнун футболбозони дастаи Непал ҳоло ба ҳамлаи ҷавобӣ мераванд. дастаи якачини Непал дар таърихи албатта худ бештар бо кишварҳои ҳамсарҳад бозӣ кардааст. масалан онҳо бо Бангладеш аз ҳама зиёдтар бозӣ анҷом доданд. 28 маротиба бо тими миллии Бангладеш бозӣ карданд, 23 маротиба бо Ҳиндустон, 17 маротиба бо ҷазираҳои Малдив, 22 маротиба бо тими миллии Покистон, 17 маротиба бо Шри-Ланка. аз ҳама зиёдтар бо ин дастаҳо. Непал дар умум бо дастаҳои қавӣ хеле кам бозӣ мекунад, хеле ва хеле кам, чунки сатҳи ин даста ҳам албатта бозгӯи он аст ки тими мазкур бештар дар қатори масалан дастаҳои миёнаҳоли Осиё нест, дар қатори дастаҳои шояд аутсайдер заифи Осиё ҳам ҳаст. Гена Шакиладзе дирӯз дар нишасти матбуотӣ атрофи албатта чаро ба тими миллӣ даъват шудани чанде аз футболбозони тоҷик ибрози андеша кард ва ҳатто пурсон ҳам шуданд рӯзноманигорон аз ӯ ки чаро баъзе аз бозингароне ки дар лигаи олӣ натиҷаҳои хуб нишон медиҳанд ба тими миллӣ даъват намешаванд. барои мисол ҳамлагарон Ҷонгир Эргашев аз Исхат, Ширидин Бобоев аз Ҳусилот, Абдухалил Боронов аз клуби марказии варзиш Артиш. ӯ гуфтааст ки ба хотири он ки ҳоли ҳозир ҳамин бозингарон ба сатҳи бозии тими миллӣ шояд ҷавобгӯ набуданд. аммо суол ин аст ки онҳо собиқ футболбозони тими миллӣ ҳастанд ва борҳо дар
сатҳи баланд бозӣ карданд. Баъзе онҳо дар чемпионати кишвар натиҷаҳои хуб доштанд ва дар хориҷи кишвар бозӣ мекарданд. Барои мисол Шеридин Бубоев ҳам дар чемпионати Эрон бозӣ кардааст, ҳам дар чемпионати Малайзия дар беҳтарин дастаҳои ин кишвар ва дар тими миллӣ ҳам хеле зиёд ҳунарнамоӣ мекард. Аммо вақте ки масалан дар Истиқлол ҳунарнамоӣ мекард, дар хориҷи аз кишвар бозӣ мекард. ё Ҷаҳонгир Иргашев ҳамеша яке аз бозингарони асосӣ дар тими миллӣ дар хати ҳамла буд. идомаи ҳамлаи футболбозони мо Манучер Сафаров ҳоло парту ба ҷаримагоҳ, як вазъияти хуби гозани зарба ва гол. Дар дақиқаи 18-уми рақобат Шервони Мабадшоев ҳисоби бозиро мекушояд баъд аз як комбинатсия ки футболбозони тими миллӣ анҷом доданд аз канори рости майдон. Партоби Эҳсони Паншанбе бисёр дақиқ буд ба ҷаримагоҳ ва Мабадшоев тавонист бо як расиш тӯбро ба даруни дарвозаи дастаи Непал равон кунад. фишори футболбозони мо дар рақобати имрӯза аз дақиқаи аввал хеле ва хеле зиёд. Гела Шакиладзе хушҳол ҳам ҳаст, аммо ҳам болотар ишора кардам ки бояд сатҳи тими миллиро дар муқобили тими Непал албатта баҳо надиҳем. Ба ҳар сурат мо бояд ҳамеша дар сатҳи беҳтарин дастаҳои футболи Осиё бошем. Хуб бубинед чӣ гуна як бозигузори хуб ҳам буд. Алишер Ҷалилов ва Шаҳром Самиев андаке аллакай наздик буданд ба дарвоза. Ба ин хотир туп рафт рост ба назди Мабадшоев ва ӯ озодона тӯбро ба кунҷи дарвозаи дастаи Непал равон кард. Инҷо Эҳсони Паншанбе не, инҷо Манучер Сафаров паси головар анҷом додааст. Бинандаи азиз, дифогари канори рости тими миллии кишварамон, узви дастаи нефтчии Фарғонаи Ӯзбекистон, ҳамун тиме ки Виталий Левченко роҳбарӣ мекунад ва дастаи мазкур дар Суперлигаи Ӯзбекистон дар мавсими имсола зинаи шашумро дар ҷадвали мусобиқа ба даст овард. Зинаи шашум. ҳоло як ҳамлаи дигар аз сӯи футболбозони тими миллии мо. Шаҳром Самиев аз канори майдон, партоби ӯро ба ҷаримагоҳ интизорем, ирсоли туп ва зарба аз масофаи дур. бубинед чӣ гуна зарбаи хуб зада мешавад ва имконияти афзун кардани ҳисоби бозӣ ҳоло вуҷуд дошт, аммо зарбае ки иҷро шуд аз ҷониби кадом футболбоз буд? Эҳсони Паншанбе ё Манучер Сафаров? Шояд Манучер Сафаров ҳоло имконият дошт ки дар голи дуввум ҳам саҳм гузорад. Бинандаи азиз, вале зарбаи ӯро дарвозабон баргардонид. Зарбаи кунҷи Эҳсони Паншанбе. Партоби Эҳсон ба ҷаримагоҳи тими Непал туп берун карда мешавад. Зарба аз масофаи дур вале хеле баланд туп берун шуд. довар ишора мекунад ки инҷо бо як расиш туп аз майдон берун гардидааст. хуб биёд бори дигар мутаваҷҷеҳ мешавем. зарбаи кунҷи навбатӣ. дар 20 дақиқаи аввали рақобат хеле зиёд футболбозони мо зарбаҳои кунҷӣ кор карданд. Парвизҷон Умарбоев аз канори рост тӯбро ба ҷаримагоҳи тими миллии Непал ҳаво медиҳад. партоби баландиҳо фурсат буд барои футболбозони мо ва Ваҳдат Ҳаннонов ҳоло ҳунарнамоӣ кард. футболбози дастаи сипоҳони Эрон, бозингари асосии бошгоҳи футболи сипоҳон аст. Ваҳдат Ҳаннонов баъд аз рӯзҳои фифа албатта боз рақобатҳои лигаи Эрон ҳам идома мекунад ва Ваҳдат Ҳаннонов ба ҳайати дастаи сипоҳон бармегардад. ончо муқобили дастаи Мес Рафсанҷон ҳунарнамоӣ хоҳанд кард футболбозони дастаи сипоҳон. дар бозии охире ки баргузор шуд муқобили Насоҷӣ, Ваҳдат Ҳаннонов умуман дар рӯйхати сармураббии тими умуман рӯйхати дастаи сипоҳон ҳузур надошт. шояд барвақттар ба тими миллӣ омада буд. дастаи сипоҳон ҳоло садрнишини ҷадвали чемпионати Эрон аст. ва ӯ охирин бозие ки дар ҳайати дастаи сипоҳон анҷом дод муқобили дастаи Алюминиум Арак аст ки бо ҳисоби 1-0 сипоҳон пирӯзӣ ба даст овард. идомаи ҳамлаи футболбозони мо Манучер Сафаров
Амирбек Ҷурабоев пас ба канори чап, ирсоли ту ба ҷаримагоҳ ва инҷо ту берун карда мешавад, вале имконияти идома додани ҳамла ҳаст. Самиев, Аҳтам Назаров, Амирбек Ҷурабоев, аслан дар чунин бозиҳои дӯстона, бозиҳои санҷишӣ бисёре аз мураббиён дар таҷрибаи масалан дастаҳои мунтахаб зиёдтар дида мешавад, ки баъзе аз беҳтаринҳо ё худ онҳое ки худро хуб нишон медиҳанд дар як мавсим даъват мешаванд, то мураббӣ онҳоро бисанҷад, онҳоро бубинад, ки ба системаи бозии тими миллӣ мутобиқат мекунанд ё ҷавобгӯ ҳастанд ё на. Аммо сармураббии тими миллӣ мо ҳамеша бо чунин як ҳайат бозиҳоро яъне баргузор мекунад ва дар бозии дӯстона имкон буд ки боз чанд нафар ҳам албатта номзад ҳам буданд барои даъват ба тими миллӣ, вале даъват нашуданд. Албатта ин кори мураббиён аст, аз мураббӣ натиҷа талаб мекунанд ва мураббӣ худро нишон медиҳад. Аммо гапсари он аст ки бояд истеъдодҳое ки ҳатман худро хубтар нишон медиҳанд барои шомил шудан ба тими миллӣ, онҳо пушти парда мемонанд. идомаи ҳамлаи футболбозони мо ва Шервони Мабадшоев, аммо ба ӯ имконият намедиҳад дифоъгари дастаи Непал. ҳамлаи онҳо аз маркази майдон. Алик Биста, паси хато, Ваҳдан Ҳанонов, Эҳсони Паншанбе, Манучер Сафаров, Амирбек Ҷурабоев. хуб, тими милли мо ҳам баъд аз гузашти 5 моҳ аввалин бор бо ҳайати асосии худ ҳунарнамоӣ карда истодааст. Дар бозиҳои моҳи сентябр ва моҳи октябр бозингарони асосии тими Истиқлол ба тими миллӣ яъне даъват нашуда буданд, ба хотири он ки даста дар Лигаи Қаҳрамонҳо бозӣ мекард ва бештар онҳо омода мешуданд ба ин мусобиқа. аммо дар таҷрибаи бисёре аз дастаҳо ҳам чунин аст ки хо дар Лигаи Қаҳрамонҳо, хо дар дигар ҷо бозӣ мекунанд, ҳатман футболбозон ба тими миллӣ даъват мешаванд. ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Непал. Алик Баклов тӯбро мегирад. Баклов чӣ тавре ки гуфтем дар ҳайати дастаи Уфа ҳунарнамоӣ мекунад. тими мазкур дар чемпионати Лигаи миллии футболи Русия мавқеи чандон хуб надорад ва ба ин хотир ситоди мураббиёни ин тим тасмим гирифтанд ки боз Алик Баклов дар зудтарин фурсат баргардад ба ҳайати даста, то натиҷаҳо ҳам хубтару беҳтар шавад. охирин бозие ки дар ҳайати дастаи Уфа анҷом дод, муқобили Камаз буд, бо ҳисоби 2-1 Уфа ғалаба кард ва Алик Баклов дар бозии охири дастаи Уфа муқобили СКА Хабаровск қарор надошт, ба хотири он ки аллакай ӯ ба тими милли Тоҷикистон даъват шуда буд ва тими Уфа дар набудани ӯ ба бохт рӯбарӯ шуд бо ҳисоби 1-0 ва ҳоло дар қатори аутсайдерон аст тими Уфа. Алания, Уфам ва Тюмен дар қатори 3 дастаи охири ҷадвал қарор доранд. бозии ояндаи онҳо 16 ноябр аст бо Сокол ва Баклов бояд баъд аз ин бозӣ баргардад ба ҳайати дастаи Уфа. идомаи ҳамлаи футболбозони мо ва довар ишора мекунад ки пеналти ба дарвозаи дастаи Непал дар дақиқаи 27 рақобат, баъд аз он ки Шервони Мабадшоевро аз пой меафтонад ё ба рӯи зарба зад футболбози дастаи Непал. ба ҳар сурат лаҳзаи такрорро мунтазир мешавем тамошобинони азиз. довар аз Русия ҳоло ба нуқтаи зарбаи 11 метра ишора мекунад. Мабадшоев ва ба ҳаракатҳои футболбози рақами 2 мутаваҷҷеҳ мешавад. бо дасти чап барои Мабадшоев зарба задааст ҳимоятгари дастаи Непал Саниш Шрешта
و دوبار ضربه پنالتی تعیین میکند و الشیر جلیلوف به نزد توپ میآید برای اجرا کردن ضربه پنالتی. قبلا در تیم ملی ضربه های پنالتی رو همیشه کاپیتان دستم احتم نظرف اجرا میکرد یا مثلا پرویز عمربویف که در بعضی بازی ها باعث کاپیتان تیم ملی هنرنمایی میکرد. خب حالا با الشیر جلیلوف واگذار شده است اجرای ضربه پنالتی. به توجه میکنیم امکان افزون کردن حساب بازی در بازی موزه در مقابل تیم نپال در نیمه اول وجود دارد. والا کارگردان انبوه زیادی مخلصان رو نشون میدهد و شمارشون کم نیست به هر صورت. خب کیران کومار لیمبو کاپیتان و دروازه‌بان تیم ملی نپال حالا در مقابل نیم محافظتگر تیم ملی ما الشیر جلیلوف قرار دارد. بیاید متوجه میشویم ضربه الشیر جلیلوف رو ضربه و اما ضربه او با گل انجام نمی‌یابد و دوباره الشیر جلیلوف ضربه رو اجرا میکند و حساب 2-0 میشود. البته شاید برای الشیر جلیلوف هم خوب است که نه ضربه پنالتی از رفتی بازی گل زد، همین گونه حساب میشود، از پنالتی حساب نمیشود و حساب 2-0 میشود. بیننده عزیز دروازه‌بان نپال کیران کومار ضربه الشیر جلیلوف رو پای برد و او رو برگردانید، اما دفاعگران تیم نپال در این لحظه به دروازه‌بان کمک کرده نتوانستند. مهم نیست، مهم آن است که ضربه زده نیم محافظتگر تیم ملی ما وارد دروازه شد و حساب 2-0 گردید. خب بیایید بار دیگر متوجه میشیم به اون لحظه که با شیروانی امباشف اتفاق افتاد. ضربه راست برگردانده شد و این خاطر الشیر جلیلوف دوباره توانست توپ را به درون دروازه روان کند و حساب را 2-0 نماید. ادامه حمله فوتبالبازان دسته نپال. 30 دقیقه از بازی دسته های تاجیکستان و نپال سپری می شود و دوباره اشاره میکند که حالا در مقابل فوتبالبازان ما خطا صورت گرفته است از جانب بازیگران تیم نپال. خب در کرسی احتیاطی تیم ملی همون غیر از دو دروازه‌بان رستم یتیموف و دلیر براتوف، آنجا باز تبریز اسلاموف است. از دفاعگران صادق قربانوف او هم دفاعگر، از نیم محافظتگران شورت المرادوف، الشیر شکوروف، امدانی کامولوف قرار دارند و شماره زیادی بازیگران احتیاطی حمله‌گران هستند. منوچهر جلیلوف، رستم ساییروف، دلیر شریپوف، نوریدین همراقولوف، سفاروف، امیربек جورابویف، الشیر جلیلوف. پس به کنار چپ میدان ادامه حمله فوتبالبازان ما. پرتاب جریمه‌گاه دسته نپال و توپ باز هم بیرون کرده می شود. تا حال یگان ضربه فوتبالبازان دسته نپال جانبی دروازه ما انجام ندادند. دسته ما با تیم نپال قبلا 3 مرتبه بازی کرده است و در هر 3 بازی هم تیم ملی ما پیروزی به دست آوردند. بازی عمومی 7-1. در مقابل تمام دسته های آسیای مرکزی نپال به باخت روبرو شده است. در مقابل ترکمنستان 2 دفعه، در مقابل دسته قرقیزستان 1 مرتبه به باخت روبرو شده است و 1 مرتبه بازی رو مساوی کرده است. تیم نپال اگر با امور بازی‌های دسته نپال در تاریخ موجودیت این تیم متوجه شویم، حالا یک وضعیت بسیار خفناک در نزد دروازه ما و ضربه نخستین حالا زده می شود در دقیقه 32 رقابت از جانب فوتبالباز رقم 7 دسته نپال.
Гиллеспи, Ян Карки, вале ту болотар аз дарвозаи Алек Баклов аз майдон бирун мешавад. Хуб, Непал бештар дар муқобили Бутан ғалаба кардааст, дар муқобили Камбоҷа, Тайпеи Чин пирӯзӣ ба даст овардааст, Лаос, Макао аз дастаҳои Осиё, Покистон ва Тимури Шарқӣ. идомаи ҳамлаи футболбозони мо Самиев, Парвиз Умарбоев, фурсати идома додани ҳамла барои бозингарони тими миллии мо буд ва непалиҳоам ҳоло андаке мехоҳанд муқобилият нишон диҳанд. партоби хеле баланди Ваҳдат Ҳанонов ва ин шояд зарба ҷониби дарвозаи дастаи Непал буд, аммо дарвозабон ба пеш баромад ва тӯбро дошта гирифт. ҳамлаи непалиҳо Муҳаббатшоев мубориза бурд ва имконият надод барои тими Непал. қаблан ҳам бинандаи азиз дар Бангладеш соли 2018 тими миллии мо бо Непал бозии дӯстона анҷом дода будааст. Он ҳам дар фасли тирамоҳ моҳи октябр ва бо ҳисоби 2-0 тими миллии мо он замон дар муқобили Непал ғалаба карданд бо голҳои задаи Фатуллоев аз зарбаи пеналтӣ ва Комрон Турсунов дар ҷараёни рақобат. Манучер Сафаров партоби ӯ бармегардад баъд аз як муборизаи дифоъгар Бимал Пандей бозингари рақами 29. хуб, аллакай дар ҳайати дастаи Непал бозингар иваз мешавад. Ба ҷои футболбози рақами 12 Сумит Шрешта ба майдон бозингари рақами 21 Маниш Данги ворид мегардад. дар маркази майдон тағйирот дар ҳайати дастаи Непал анҷом шуд дар бозии имрӯза. ин ҳам ҳамон мураббие ки мураббии муваққатии дастаи Непал аст, бинандаи азиз, ки ба тими миллии футболбозонро даъват намудааст. Баклов идомаи ҳамлаи футболбозони дастаи Непал ва хушбахтона футболбозони мо хеле хуб бозӣ мекунанд барои гирифтани тӯб ва иҷозат ё имконият намедиҳанд ба бозингарони тими Непал. Зоир Ҷурабоев дар маркази майдон. Ҷурабоев Ваҳдат Ҳанонов
идомаи ҳамлаи футболбозони тими мо эҳсони панҷшанбе ва ту бо як дастиш ба пои дифогари дастаи Непал аст майдон берун шуд. Зарбаи кунҷиам ба бозӣ дароварда шуд ва непалиҳо ҳоло мубориза мебаранд барои туб гирифтан ва анҷом додани як ҳамлаи ҷавобӣ. Пас ба канори рости майдон аллакай 3-4 нафар бозигари дастаи Непал ҳоло ба ҳамла мераванд, вале пас хато буд. خب رستم یتیموف در اکران‌های ما و شما. حالا ستاره اساسی تیم ملی کشورمون است، دروازه‌بانی که در حیاتی دسته رستوفی روسیه دروازه‌بانی اساسی و در سه بازی اخیر همچون بهترین بازیگر اعتراف شد. مهارتش خیلی و خیلی بیشتر سایقل یافته است. در یک از لیگ‌های پرقوت هم گوییم خطا نمی‌شود. حالا ادامه حمله فوتبالبازان ما علیشیر جلیلوف پاس با شهرام سمیف امکانیت ادامه دادن حمله برای فوتبالبازان ما وجود دارد. پرویزجان ماربویف اونجا مبارزه برد. ماربویف در بازی آخری دسته خود دسته CSKA 1948 دسته بلغاریا در دور 15 مقابل خیبر گل زد و با شرافت گل او دسته CSKA در سفر یک امتیاز گرفت. در عموم پرویز ماربویف در موسم امسال در شماره زیادی بازی‌های دستش اشتراک کرده است. ولی در بعضی بازی‌ها عموماً با روی خط دسته شامل نمی‌گردد. تیم او عین حال در زمینه هشتم جدول چمپیونات بلغاریا قرار دارد. بعد از 15 بازی 18 امتیاز به دست آورد. این شاید چندان نتیجه خوب هم نیست. قبلا در حیاتی دسته لوکوموتیو پلوودیو بازی می‌کرد. حالا دسته سابق او در زمینه‌های پایانی جدول قرار دارد. حتی در قطار دسته آوتسایدر. ادامه حمله فوتبالبازان دسته ما از کنار میدان و با سم ضربه کنجی. البته مخلصان فوتبال تاجیک دیر باز تشنه چنین بازی‌ها در کشورمون بودند و خوشبختانه دو بازی دوستانه برگزار می‌شود. ولی ببینید وابسته به بود و هوا شماره مخلصان اونهایی که فوتبال دوست هستند بازی‌های تیم ملی را پزمان شدند با ورزشگاه شاید آماده نمی‌توانند. احسان پنجشنبه پرتاب جریمه‌گاه دسته نپال ولی خیلی بلند بود. این پرتاب از میدان بیرون می‌شود. آخرین بازی دوستانه که تیم ملی ما در دوشنبه انجام داده بود این البته رقابت با دسته یکچین روسیه 17 نوامبر سال 2022 17 نوامبر سال 2022 آن بازی با نتیجه مساوی جنبست شده بود. آن زمان سرمربی تیم ملی آن پتر شگر بود. ادامه حمله فوتبالبازان ما یک ضربه دیگر از جانب شهرام سمیف ولی دروازه‌بان توپ را می‌دارد در این گونه وضعیت. بعد از بازی با روسیه تیم ملی ما بازی دوستانه داشت اما در سفر بود. مثلا مقابل امارات متحده عرب 25 مارس سال 2023 در شهر ابوظبی امارات متحده عرب برگزار شد. بعد از آن با کویت این بازی در دولت کویت برگزار شد. بازی دوستانه رو در نظر دارم. بعداً ماه سپتامبر سال 2023 بازی دوستانه در شهر بیشانی سنگاپور با سنگاپور برگزار شد. تیم ملی ما غلبه کرد با حساب 2-0. این بازی ها هم قبل از جام آسیا بودند. و بعداً البته پس از همون رقابت با سنگاپور تمامی زیاده از یک سال تیم ملی ما بازی دوستانه نداشت. خب بازی دوستانه اصلا برای مربی چی میدهد؟ برای مربی پیش از همه سرجم کردن فوتبالبازان تیم ملی و در کدام حالت قرار داشتن آنها میباشد و همچنین وضع فوتبالبازانی که به تیم ملی دعوت میشوند. مربی هم باید آنها را از نظر گذراند.
مثلا بازی‌هایی که در سطح کلوب میشوند مربی نمیتواند مهارت آنها رو بها بیارد، ولی با دعوت به تیم ملی مهارت آنها رو خوبتر و بهتر می‌بینند. با این خاطر من بالاتر اشاره کردم که بعضی از فوتبالبازانی که در موسم امسال در موسم‌های قبلی خیلی خوب درخشیدن در کلوب‌های خود باید دعوت می‌شدند. تو مربی هم از مهارت آنها خوبتر و بهتر برخوردار می‌گردد. نمی‌شود با سخن خالی مثل که گیلا شکلات گفت آنها با تیم ملی جواب نیستند. این خیلی به نظر من شاید این خیلی نمی‌شود. اونها رو حتما دعوت کرد، جلب کرد و سنجید در همین گونه بازی‌های دوستانه، نه در بازی‌های مثلا رسمی که در سطح خیلی بلند برگزار می‌شود. تیم ملی ما در جام آسیا اثبات کرد و نشان داد که می‌تواند در مقابل دسته‌های قوی نتیجه‌های خوب به دست آورد. اگر مربی که دسته ما رو به همین سطح برآورد، واقعا هم پیتر شگرد توانست در تاریخ فوتبال ما یک هنگامه خیلی خوبی را انجام بدهد، تیم ما را به قطار بهترین دسته‌های آسیا وارد کند. رفتن تیم ملی ما به دور یک جرنی‌های جام آسیا این نتیجه بلندترین در دوران سال 20 ساله کشور میباشد. حالا ادامه حمله فوتبالبازان ما شهرام سمیف، جورابویف، وحدت حنانوف، رکباکلوف در زمان ما هم حالا به مرکزی میدان آمد. زویر جورابویف، احتام نظرف، پرویزجون عمربویف، امیربек جورابویف، ارسال تو به کنار راستی میدان منوچهر سفارов. حالا احسانی پنجشنبه یک ارسال نوبتی دیگر، ضربه با سر و گل. حساب 3-0 دوبلی شروانی ماباتچویف در بازی امروز مقابل تیم ملی نپال. یک دقیقه قبل از انجام نیمه اولی بازی شروانی ماباتچویف توپ دوم خود و سوم تیم ملی ما را به هدف میرساند. 3-0 و اکنون برای مربی هم راحت‌تر می شود، چون این نتیجه به خاطر چی؟ به خاطر استفاده بردن بازیگران احتیاطی. اصلا بازیگزاری خوب هم بود. منوچهر سفارов، بعداً پرتاب احسانی پنجشنبه بسیار موفق و درست موقع گرفتن شروانی ماباتچویف گل سوم تیم ملی ما را در بازی امروز مقابل نپال تشکیل می‌کند، تامین می‌کند. توپ دوباره یک رقیق ادامه میکند به نیمه اولی بازی در بازی دوستانه مقابل تیم نپال. در مرکز میدان امیربек جورابویف فولو در مقابل دفاعگری دسته نپال خطا میکند و بازیگر نپال حمله خویش را انجام میدهند. و موقعگیری بسیار خوبی شهرام سمیف، ادامه حمله تیم ملی ما. سمیف باید پس هم بدهد اما پس نمیگذارد به علیشیر جلیلوف. احتام نظرف، امیربek جورابویف، ارسال توپ احسان بود ولی توپ نگذاشت از حمایتگری دسته نپال. عکس‌العمل حمله بازیگران تیم نپال. حالا پرتاب جانبی دروازه رکباکلوف و داور اینجا اشاره میکند که ضربه جریمه‌ای با فایده تیم نپال. یک دقیقه علاوه کرده داور پایان یافت و نپالی ها حالا ضربه جریمه‌ای کار میکنند در همین وضعیت. بله بعد از اون که توپ به نزد دروازه روان کرده شد منوچهر سفارov فوتبالبازی دسته نپال را از پای افتاد. خب وضعیت استانداردی برای فوتبالبازان نپال است. متوجه میشویم پرتاب نزد دروازه ما وضعیت بسیار خطرناک و رکباکلوف توپ را داشته میگیرد.
гирад. Инҷо нофаҳмӣ миёни футболбозони мо ва бозингарони Непал аст. ва нофаҳмӣ идома мекунад. довар бозингаронро аз ҳам ҷудо мекунад. биёед мутаваҷҷеҳ мешавем чӣ гуна ҳолат буд. Олег Баклов тӯбро гирифт ва ҳаминҷо бархурд боис бар он шуд ки нофаҳмӣ миёни футболбозон иттифоқ афтад. Ахтам Назаров ба бозингари дастаи Непал дарафт дод ва баъдан инҷо ҳамдигар нофаҳмӣ сурат гирифт. корти зард ба назарам ба ҳарду нишон дода мешавад. Манучер Сафаров Евгений Кокуляк довари 37 сола аз Русия. бу довари дараҷаи байналмилалӣ аст. Тамошобини азиз, аз соли 2020 дар чемпионати Русия дар Премьер Лига фаъолият мебарад. бори дигар мутаваҷҷеҳ шавед чӣ гуна ҳолат буд ва садои штаки довар аз фарҷоми нимаи аввали рақобат дарак медиҳад. ду голи Шервонӣ Маҳбатшоев, як голи Алишер Ҷалилов ҳоло дастаи моро ба танаффус мебарад бо ҳисоби 3-0 ва қисми дуввум мо шуморо интизор аст. Тамошобини азиз, қисми дуввум албатта бояд боз ҳам хубтару беҳтар барои тими миллии мо ҷамъбаст шавад. баъд аз танаффус мо бармегардем ба нимаи дуввуми рақобат. бо мо бошед ва бозии тими миллии мо дар муқобили Непал дар қисми дуввум идома хоҳад кард. کوشش کنید، تلاش ورزید تا که به هدف برسید، چون که برای مقصدهای کلان آماده بودن لازم. شما هم آماده شوید، چون که به نزدیکی
кишварамон ягон тағйирот анҷом намешавад ва ҳамон бозингароне ки аз дақиқаи аввал ба майдон омаданд ҳоло ҳунарнамоӣ менамоянд. Хуб, Шервони Абачев дар дақиқаи 19 ҳисобро 1-0 кард, баъдан дар дақиқаи 28-ми рақобат довар зарбаи пеналти таъин кард. Алишер Ҷалилов барои иҷрои зарбаи пеналти омад, аммо зарбаи пеналтиро иҷро карда натавонист, вале баъд аз баргардондани зарбаи Алишер Ҷалилов ӯ дубора зарба зад ва ҳисоб 2-0 шуд. Ва баъдан Шервони Абачев 1 дақиқа қабл аз анҷоми нимаи аввали рақобат ҳисоби бозиро 3-0 намуд. Хуб, бори дигар ҳоло ишора мешавад ки дар айти дастаи Непал маротибаи дуввум дар бозии имрӯза тағйирот шуд. Ба ҷои бозингари рақами 17 Бхарат Хавас ба майдон футболбози рақами 11 Утсаф Рай ворид гардид. خب در حتی دستای تاجیکستان حالا تغییرات نیست و با همون هیئت تیم ملی ما بازی رو ادامه میده در مقابل دستای نپال. بیاید بار دیگر توجه میکنیم به هیئت دسته ها و هیئت دسته نپال. مهمانان رو برای شما سراول معرفی میکنیم. در مسابقه کیران کومار کاپیتان این دسته است. در خط حمایت روهیت چاند، چیرینگ لاما، بیمال پاندی و سانیش شرشتا هنرنمایی میکنند. در مرکز روهان کارکی. خب اینچنین منیش دانگی که بازیگر رقمی 11 رو ایواز کرد و بعداً سومیت شرشتا گولرم یانک کارکی انیجات 20 و بعداً بازیگری که به میدان اومد اوتساف رای. سرمربی این دسته نبین نپاین. هیئت دسته تاجیکستان در بازی امروز علی باکلوف دروازه‌بان است. در خط حمایت وحدت حنونوف و زویر جورابویف هر دو در خط دفاعی مرکز بازی میکنند. از کنارها منوچهر سفر و از راست از چپ میدان کاپیتان دسته احتم نظرف. در مرکز میدان امیربک جورابویف، پرویز جان عمربویف، علیشر جلیلوف. در کنارها از راست احسانی پنجشنبه، از چپ شیروانی آبادچویف. در خط حمله شهرام سمیف. سرمربی دسته گلا شکیلادزه، مربی گورجی است. دوباره بازی امروز یوگنی کوکولیاک است از روسیه، یگور بالخویتین دوباره یاردمچی و دیمیتری صفیان هم یاردمچی است. سایجان زینالدینوف در نقش دوباره چهارم در بازی امروز فعالیت میکنه. پرتاب پرویز جان عمربویف جریمه دسته نپال ولی کیران کومار توپ را داشته میگیرد و امکانیت نمیدهد با بازیگران ما. در نیمه اول واقعا هم امکانیت خیلی زیاد داشتن فوتبالبازان ما و از 3 فرصت خوب استفاده بردند و حساب را 3-0 نمودند. خب اکنون نیمه دوم شروع شد و باز هم برتری نشان میدهند فوتبالبازان ما در مقابل دسته نپال. در یک دوره که بازی‌های دوستانه برگزار می‌شود، تیم ملی ما دو بازی دوستانه در ماه نوامبر برگزار می‌کنه، هم مقابل نپال و هم مقابل افغانستان. و نپال هم بعد از این رقابت با افغانستان دیدار می‌کند. برای همین ما اونجا قدرت تیم ملی افغانستان رو مقابل نپال می‌بینیم و فکر می‌کنم مربیان تیم ملی ما هم اونجا بازی دسته حریف را خوب تحلیل و بررسی می‌نمایند. خب حالا حمایتگری دسته نپال بازیگر رقم 29 بیمال پاندی کارت زرد گرفت و این دومین کارت زرد با فوتبالبازان نپال است. در نیمه اول سانیش شرشتا هم آگاهی گرفته بود از سوی دوباره روس. پرتابی امیربک جورابویف با خط حمله با فوتبالبازان تیم ملی ما خطا است. خب در کرسی اتاقی فوتبالبازان ما شمارشون خیلی و خیلی زیاد است. گلا شکلاتزه میبینیم که از آنها استفاده میکند یا نه، چون حساب 3-0 است. من فکر میکنم تا یک اندازه الکی معلوم است که برتری دسته ما خیلی و خیلی زیاد است و استفاده بردن بازیگران ذخیروی هم در همین گونه لحظه ها مخصوصا در قسم دوم
айни муддав мебошад барои ситоди мураббиён. Вале бо таҷрибаи Петр Шек агар бозии тими миллиро баррасӣ кунем, Петр Шек ҳеҷ гоҳ дар ҳатто бозии дӯстона ҳаятро пурра иваз намекард. Ӯ танҳо дар рақои баъдӣ баъдан иваз мекард футболбозони асосиро. идомаи ҳамлаи футболбозони мо Марбоев зарбаи хеле ҳам сахт ва Алишер Ҷалилов ҳисоб 4-0 ба фоидаи футболбозони мо ва дубли Алишер Ҷалилов дар бозии имрӯза муқобили дастаи Непал ва ҳисоб 4-0 мешавад дар дақиқаи 49-уми рақобат. паси Парвизҷону Марбоев хеле хуб буд ва бо ин сатҳе ки тими миллии Непал ҳоло анҷом дода истодааст, бояд футболбозони мо шумораи голҳоашонро хеле ҳам зиёд кунанд. вале пирӯзӣ аст. нобаст аз он ки бо ҳисоби 10-0 ғалаба мекунем, нобаст аз он ки бо ҳисоби 5-0 ё 6-0 ё дигар. паси головар ба Парвизҷону Марбоев тааллуқ дорад. Манучер Сафаров, Эҳсони Панҷшанбе ва инак Парвизҷону Марбоев. се нафар ҳоло дар голҳои тими миллии мо пасҳои головар анҷом медиҳанд дар рақобати дӯстона муқобили тими Непал. ва Алишер Ҷалилов ки дар болои хатти ҷаримагоҳи дастаи Непал қарор дошт, тӯбро рост ба кунҷи болои дарвозаи дастаи Непал равон кард ва ҳисобро 4-0 намуд. вобаста ба он ки бозиҳои расмӣ барои тими миллии мо вақтҳои охир хеле зиёд афтодааст ва тими мо ҳам бозиҳои дӯстона камтар анҷом медиҳад. ва чӣ тавре ки гуфтем баъд аз 2 сол ин аввалин бор аст ки мо дар Тоҷикистон бози дӯстонаи тими миллиро мебинем ва баъд аз зиёда аз 1 сол албатта дар умум бозии дӯстона баргузор мешавад барои тими миллӣ, чунки баъзе аз дастаҳо ҳам тими миллии моро барои иштирок дар бозиҳои дӯстона даъват мекунанд. қаблан аз дастаҳои пурқуввате ки тими миллии моро даъват карда буд, метавонем Қазоқистонро ном бигирем. ин бозӣ соли 2021 баргузор шуда буд ва тими миллии мо бо ҳисоби 1-0 онҷо мағлуб гардид дар муқобили Қазоқистон. ва боз дастаҳое ҳам буданд ки тими миллии моро соли 2021 ба бозии дӯстона даъват карданд, аз ҷумла Ироқ. ва ин бозӣ дар шаҳри Басраи Ироқ баргузор шуда бо ҳисоби 0-0 ба поён расида буд. ҳамчунин бо Тайланд ҳам ҳамон сол моҳи май бозии дӯстона баргузор шуд ва тими миллии мо дар сафар ба натиҷаи мусовӣ 2-2 расида буд. 4 сол қабл тими миллии мо дар як бозии дӯстона бо Ӯзбекистон ҳам рақобат карда буд дар шаҳри Тошканд, бо тими Баҳрайн, бо тими Имороти Муттаҳидаи Араб. ҳоло фишори футболбозони мо аз ҳар мавқеи майдон сурат гирифта истодааст. мавсими имсола ҳам ҳоло қариб пурра ба поён расид. бинанду аз сол як мавқеияти бисёр хуб ҳам ҳаст. Алишер Ҷалилов, Эҳсони Панҷшанбе, вале инҷо Ахтам Назаров андаке қафотар буда аз футболбози дастаи Непал, ба ин хотир ба тӯб расида натавонист. ва мавсими имсола бо қаҳрамонии бошгоҳи футболи Истиқлол маротибаи 13-ум ҷамъбаст шуд. ҳоло рақобат барои зинаи дуввум идома дорад. бозиҳои мавқуфмонда ҳастанд ва чанд даста мубориза мебаранд. аз ҳама дастаҳое ки бештар бартарӣ доранд барои ишғоли зинаи дуввум, ин Хуҷанду Равшан ҳастанд ва ҳарду бозиҳои худро бояд баргузор кунанд. Хуҷанд 1 бозӣ дорад, Равшан 4 бозӣ. барои ҳамин шонси Равшан хеле зиёд аст барои гирифтани зинаи дуввум. вале ҳама чиз дар албатта бозии онҳо аст ки бо кадом натиҷа ҷамъбаст мешавад. хуб, бубинед ки ба тими миллии кишварамон аз дастаҳои дигари футболи кишвар бозингарон камтар даъват шуданд. масалан аз бошгоҳи футболи Равшан умуман ягон нафар даъват нашуд. ҳарчанд капитани тими Равшан Муҳаммадҷон Раҳимов ки ба сифати як лидери асосӣ дар тими Равшан бозӣ мекунад, даъват нагардид. албатта аз ин тим як нафар даъват шуд, ин Азбек Ҳаитов, вале бинобар сабаби он ки футболбози мазкур ҳини бозгашт ба душанбе ба садама дучор шуда буд, ситоди мураббиёни тими миллӣ тасмим гирифтанд ки ӯ бояд беҳтар саломатиашро нигоҳ дорад, ҳамин хотир ба ҳайти даста дубора ҷалб нагардид. ҳарчанд исми ӯ дар рӯйхати футболбозони даъватшуда ба тими миллӣ буд. Азизбек Ҳаитов ягона бозингар аз Равшан буд, вале ҳоло дигар ягон нафар нест.
аммо ба назари ман воқеан ҳам Муҳаммаҷон Раҳимов арзандаи даъват ба тими миллӣ аст. Капитани тими миллӣ, капитани бошгоҳи футболи Равшан. эҳсони панҷшанбе дар маркази майдон. тавра иттилоъ доред бинандаи азиз, дар баъзе сарчашмаҳо хабарҳо дар мавриди рафтани эҳсони панҷшанбе ва ҳамчунин футболбози дигари кишвари Шариддин Бобоев ба чемпионати Ӯзбекистон хеле ва хеле зиёд шуда истодааст. оё эҳсон дар истиқлол боқӣ мемонад ё ҳунарнамои худро дар чемпионати Ӯзбекистон барои соли оянда идома медиҳад? инро танҳо вақт нишон медиҳад. ҳоло Амирбек Ҷурабоев аз пой меафтад, андаке осеб гирифт ним муҳофизатгари тими миллии мо. вале фикр мекунам ҳолаташ хуб аст, метавонад бозиро идома диҳад. бо топ футболбозони тими миллии мо Зоир Ҷурабоев, Ваҳдан Ҳамнонов, Парвизҷон Умарбоев, Алишер Ҷалилов, Умарбоев, Шаҳром Самиев ва хато мекунад ҳамлагари тими мо дар муқобили ниммуҳофизатгари дастаи Непал. خب حالا تبریز اسلامов آمادگی میگیرد برای به میدان برآمدن و کی رو عوض میکند؟ او در موقع احتم نظرov هنرنمایی میکند و شاید خودی کاپیتانی تیم ملی رو عوض میکند و بعدا منوچهر جلیلov بازیگر رقم 21 در خط حمله او در موقع شهرام سمیف است. شهرت المرادov هم آمادگی میگیرد برای به میدان وارد شدن. یک بار سه تغییرات در هیئت تیم ملی ما انجام می شود. Zoir Juraboyev, Alisher Jalilov, партоби баландию ва тӯб рост ба ҷаримагоҳ рафт, касе ба тӯб расида натавонист. тавассути дарвозабон Киран Кумар бозӣ мекунанд. имрӯз садумин бозӣ барои дарвозабони дастаи Непал аст бо пиёнаҳои тими миллӣ. ӯ 34 сол дорад ва тамоми чанд сол мешавад ки баъси капитани дастаи Непал ҳунарнамоӣ мекунад. аут ба нафи футболбозони мо ва довар ишора мекунад ки ҳоло тағйирот мешавад. Парвизҷон Умарбоев тарки майдон мекунад, ниммуҳофизатгари тими миллӣ, ва ба ҷои ӯ Табрез Исломов ба майдон ворид мешавад. ба ҷои Аҳтам Назаров ҳоло бозингари рақами 9 ки аст инҷо. хуб Табрез Исломов ба ҷои Парвиз Умарбоев баромад, вале дар мавқеи Аҳтам Назаров бозӣ мекунад. хуб дастбанди капитани ба Манучер Ҷалилов дода мешавад ва Рустам Соиров ҳоло ба майдон меояд. хуб Алишер Ҷалилов ҳам иваз шуд. ба ҷои Алишер Ҷалилов Шуҳрат Элмуродов ба майдон омад, футболбози дастаи Регар Тадаз. хуб ҳоло албатта Манучер Ҷалилов ва Рустам Соиров дар ҳамла бозӣ мекунанд. Шаҳром Самиев ҳам тарки майдон кард. боз як нафари дигар иваз шуд. Шаҳром Самиев ва Шуҳрат Элмуродов ба ҷои ба майдон омадааст. хуб Табрез Исломов ба ҷои Парвиз Умарбоев, Рустам Соиров ба ҷои Аҳтам Назаров,
алишер ҷалилов, манча ҷалилов бар ҷои алишер ҷалилов ва шӯрат элмуродов ба ҷои шаҳром самиев. элмуродов акнун дар маркази майдон бозӣ мекунад дар мавқеи парвиз умарбоев. шӯрат элмуродов аслан бештар дар регартадаст дар тими наврасони ҷавонони кишвар дар маркази майдон нақши ниммуфизатгари такягӯҳиро иҷро мекард, вале ҳоло имсол дар мавсими имсола Заинди Раҳимов дар тими регартадаст мавқеи ӯро андаке тағйир дод, яъне ҳамчун бозигари бозисоз буд ва хуб ҳам бозӣ дорад шӯрат элмуродов. ин бозӣ аввалин аст барои шӯҳрат элмуродов. бинандаи азиз, дебют аст барои ниммуфизатгари дастаи регартадаст ва акнун тими миллии кишварамон шӯҳрат элмуродови 22 сола. агар Азбек Ҳаидов ҳам ҳоло дар даста мебуд, ӯ ҳам метавонист аввалин бозии худро бо пиранҳои тими миллӣ анҷом диҳад. ин ду нафар аввалин бор ба тими миллӣ даъват шуданд ва имкони дебют анҷом додан доштанд, ки шӯҳрат элмуродов анҷом дод ва ҳатман мо Азбек Ҳаидовро ҳам дар бозиҳои минбаъда интизор ҳастем ба тими миллии кишвар. пасовӣ хеле баланд ба канори майдон. Мавачоев, элмуродов, Амирбек Ҷурабоев. Ваҳдан Ҳаннонов. ту бештар зери назорати футболбозони мо аст. Амирбек Ҷурабоев. Зоир Ҷурабоев. احسانی پنجشنبه توسط دروازه‌بان ҳоло бозӣ мекунад Алек Баклов. Алек дар тими миллӣ ду бозӣ анҷом дод. ин бозии севуми ӯ аст. дар бозии муқобили Афғонистон ӯ гуфтем ба ҳайати дастаи Уфа бармегардад, яъне иштирок намекунад ва онҷо мавқеи ӯро ҳатман Рустам Ятимов, ки аз ҳама бештар дар тими миллӣ ҳоло бозӣ кардааст, ишғол менамояд. акнун дар курсии эҳтиётии тими миллӣ мо баъзи бозингароне ки ҳоло метавонанд боз ба майдон оянд ҳастанд: Алишер Шукуров, Далил Шарифов, Амадони Камолов, Нуриддин Ҳамроқулов, Содиқҷон Қурбонов. элмуродов дар экранҳои мо шумо. имрӯз 13 ноябри соли 2024 шояд дар фаъолияти футболбозӣ шӯҳрат элмуродов як рӯзи бисёр хушҳолкунанда аст, зеро футболбози мазкур гуфтем ба дар тими миллӣ аввалин бозии худро дар бозии дӯстона муқобили Непал анҷом дод. Табриз Исломов. Ваҳдан Ҳанонов. Партоби хеле баланд ба Рустам Соиров. ҳоло зарбаи ӯ ва дарвозабони 34 солаи Непал ин зарбаро бармегардонад. ва партоби Ваҳдан Ҳанонов бисёр олӣ буд ва Рустам Соиров зарба зад бо пӯи чап, аммо дарвозабон ин зарбаро баргардонид. хуб, Далел Шарифов яке аз легионерони дигари дастаи мо омода мешавад барои ба майдон баромадан. партоби хеле баланд ба ҷаримагоҳи дастаи Непал.
Далер Шарипов киро иваз мекунад. дар мавқеи ним муҳофизаи канор ҳамон нардамоӣ карда метавонад. ҳамлаи иҷобии бозингарони Непал. хуб, Алишер Шукуров ва Далер Шарифов ҳоло ба майдон меоянд. баъдан ҳоло таъхирот анҷом мешавад акнун. хуб, Алишер Шукуров ба ҷои Амирбек Ҷурабоев дар маркази майдон ҳунардамоӣ мекунад. маҳз Амирбек Ҷурабоевро бинобар сабаби ҷароҳат дар ҷоми Осиё Алишер Шукуров иваз карда буд ва Шукуров он ҷо яке аз албатта бозиҳои хуби худро дар ҷоми Осиё баргузор кард ва ба ҷои эҳсони панҷшанбе Далер Шарифов ба майдон меояд. Гела Шакиладзе ҳоло бозингарони асосиро иваз мекунад ва ба бозингароне ки даъват шуданд ба тими миллӣ ба онҳо ҳам имкон медиҳад то ҳунарнамоӣ намоянд. Шукуров имсол дар ҳайати дастаи вахш ҳунарнамоӣ карда шудааст тавассути иҷора. Алишер Шукуров бозингари ҷавон аст, 22 сола. футболбозе ки аз дастаи Динамои Тифлис ҳоло дар ҳайати дастаи вахши шаҳри Бухтар тавассути иҷора ҳунарнамоӣ карда шудааст. ва дар бозии охири дастаи вахш муқобили ҳосилот дар дақиқаи охир голи ӯ ғалабаи тими вахшро таъмин кард дар сафар. ва яке аз беҳтариниҳо ҳам буд дар ҳайати дастаи вахш дар ҳамон рақобат. хуб, акнун дар курсии эҳтиёти тими миллии Тоҷикистон боқӣ монданд ё ҳоло қарор доранд Амадони Камолов, Нуриддин Ҳамроқулов, Содиқ Қурбонов. баъдан ду дарвозабони дигар. ва зарбаи навбатӣ зада мешавад ҷониби дарвозаи Алик Баклов ва Анҷан Биста. бозингари рақами 14 дастаи Непал зарба зад. ҳисоби бозӣ 4-0 ҷараён дорад. Шурат Элмуродов, Шукуров, паси Табрез Исломов аз майдон берун шуд. Мамбатшоев ки дар бозии имрӯза ду дафъа муаллифи гол шуд, ҳоло тӯбро ҳам дар майдон нигоҳ дошта натавонист. ин голҳои панҷум ва шашуми Шервони Мамбатшоев дар тими миллӣ буданд. вазъияти бисёр хафнок дар назди дарвозаи Алек Баклов ва дарвозабони тими миллӣ мо ҳам бо як мушкилӣ тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. чӣ гуна мавқеият пайдо карданд футболбозони Непал дар ҷаримагоҳи тими миллӣ мо. висоли навбатӣ. Мамбатшоев, Баклов, Ваҳдат Ҳаннонов, партоби хеле баланд. ҳоло Шервони Мамбатшоев дар канори чапи майдон ва боз ҳам тӯб аз майдон берун мешавад. пас аз бозӣ бо дастаи Покистон ки 11 июни соли ҷорӣ баргузор шуда буд дар ҳамин майдон ва тими мо бо ҳисоби 3-0 бо голҳои Шервони Мамбатшоев, Манучер Сафар ва Ваҳдат Ҳанонов пирӯз шуд. дастаи мо дар 5 бозии баъдӣ ягон тӯб ба дарвозаи ҳарифон ворид накарда буд. на муқобили Филиппин ду дафъа, на муқобили Сурия ва на Лубнон. дар умум футболбозони мо ба дарвозаи худ 5 тӯб сар доданд ва ягон тӯб сар назаданд дар 5 бозии ахире ки анҷом доданд. яъне як давраи мушкилро тими миллӣ мо пушти сар дошт. ҳамлаи футболбозони дастаи
непал вазiyati хафнок ҳам ҳаст ва партоб анҷом дода мешавад. Зоир Ҷурабоев монеаи ҳамлаи дастаи непал шуд ва ба онҳо имконият надод. партоб аввалин зарбаи кунҷӣ барои футболбозони дастаи непал ва Алек Баклов тӯбро дошта мегирад. ҳамлаи ҷавоби футболбозони мо. ҳоло Далел Шарифов бо тӯб мавқеияти бисёр хуб, паси хеле олиам анҷом мешавад ба Манучер Ҷалилов. ирсоли тӯб аз ҷониби Манучер, зарба ва гол. аммо офсайд. гуфта мешавад Рустам Соиров дар ҳолати офсайд қарор доштааст ва голи панҷуми тими миллии мо бекор гардид. Далел Шарипов, Манучер Ҷалилов баъдан нуқтаи ниҳоиро Рустам Соиров гузошт, аммо довари рус ишора мекунад ки ҳисоб нашуд. бале, Соиров дар офсайд будааст. бинандаи азиз, Рустам Соиров дар ҳолати офсайд қарор дошт. фишори Рустам Соиров ба дарвозабони дастаи непал ва инҷо Далил Шарифов ҳам фишор овард, аммо то анҷом хуб поён наёфт. Шукуров, Сафаров тӯбро аз даст медиҳад дифоъгари мо. идомаи ҳамлаи дастаи непал аз канори чап. вазiyати хафнок ҳам ҳаст ва партобро футболбозони мо бартараф мекунанд. хуб, дақиқаи 70 ҳам пушти сар шуд. бинандаи азиз, дар нимаи дуввум ҳоло футболбозони мо як дафъа муваффақ шуданд ба задани гол ва он ҳам аз ҷониби Алишер Ҷалилов буд. вале қисми зиёди футболбозон иваз гардиданд ва бозигарони эҳтиётӣ ҳам ҳоло имкон пайдо карда истоданд ки ҳунарнамоӣ кунанд. Элмуродов ва як зарба аз масофаи дур ҷониби дарвозаи тими миллии мо аз ҷониби ҳамлавари дастаи непал Анҷан Биста анҷом шуд. хуб, бо ин ду бозии дӯстонае ки тими миллии кишварамон дар муқобили Непал ва Афғонистон анҷом медиҳад, то моҳи март тими миллии мо бозӣ нахоҳад дошт, чунки дар моҳи март ман болотар ишора кардам бозиҳои интихобӣ рохат ба ҷоми Осиё шурӯъ мешавад. он дар куҷо баргузор мешавад то ҳол маълум нест. дастаҳо ба 6 гурӯҳ тақсим шуданд. 6 дастае ки зинаи аввалро дар гурӯҳҳо ба даст меоваранд, рохат ба ҷоми Осиёро соҳиб хоҳанд шуд. аз миёни 18 дастае ки дар бозиҳои интихобӣ иштирок мекунанд, танҳо 6 даста ба ҷоми Осиё роҳ меёбанд. барои ҳамин хеле душвор мешавад ва намедонам муқобили тими миллии мо кадом даста рӯбарӯ мегардад. хуб, зарбаи ҷаримавӣ барои Непал. خب Алек Баклов ҳоло мавқеъ мегирад барои баргардондани зарбаи футболбозони дастаи ҳариф. ҳоло довар ишора мекунад ки бояд футболбози рақами 7 дастаи Непал аз майдон берун шавад. Ян Карки
чунки табион ба ӯ кӯмак менамоянд. хуб, зарбаи ҷаримавӣ таъин карда шуд. бозингари рақами 9 Роҳан Карки онро ба ҷаримагоҳи дастаи мо равон мекунад. خب دو تغییرات دیگر در رأس دسته نپال با جای فوتبال رقمی 7 یان کارکی به میدان بازیگر رقمی 28 نیراجان زمی وارد می شود و با جای بازیگر رقمی 8 اریک بیستا به میدان فوتبالبازی رقمی 19 آیوش غالان وارد می گردد. در رأس دسته نپال هم تغییراتی زیاد انجام داده شد. پرتاب زمینی انجام شد جانبی دروازه الک باکلوف، ولی دروازه‌بان ما توپ را داشته گرفت. نپال هم در روسیه از روی اهالی یکی از کشورهای کلانترین هم است. از روی اهالی کلانترین نیست، ولی به هر صورت شمار زیادی اهالی در آنجا زندگی میکنند. زیاد از 31 میلیون نفر در نپال زندگی میکنند. ادامه حمله دسته نپال. Zoir Juraboyev, Vahdan Hanonov. حالا اشاره میشود که در ورزشگاه 6000 تماشابین از نزدیک این بازی را تماشا کرده هستند. خب زیاده از 6000. خب اصلا این گونه شماره طبق فروش بلیط های بازی معین کرده میشه. Vahdan Hanonov, Alisher Shukurov, Manucher Safarov, Hanonov, Tabrez Islomov. حمله ایجابی دسته نپال. آنها حمله های خود را انجام داده ایستادند و اکنون باز یک ضربه کنجی دیگر کار میکنند. فوتبالبازان دسته نپال الشیر شکوروف در زودترین فرصت مبارزه برد و توپ را از جریمه‌گاه بیرون کرد. ضربه کنجی حالا با بازی داره وارد میشد. آیوش غالان پرتابی با جریمه‌گاه دسته ما. شکوروف باز هم توپ رو بیرون کرد. شهرت المرادف. ادامه حمله فوتبالبازان نپال. پرتاب خیلی بلند و ضربه با سر اجرا شد از جانب فوتبالباز رقمی 9 روحان کارکی، ولی ضربه او خطا رفت. Vahdan Hanonov پرتاب بی‌نهایت بلند بر رستم سایرов، ولی دروازه‌بان نپال باز هم به پیش برآمد و توپ را داشت و گرفت.
пас аз он ки тағйирот дар тими миллии мо анҷом шуд, ҳоло дар хати ҳамла футболбозони мо муваффақ нашуда истоданд. масалан эҳсони панҷшанбе аз майдон гирифта шуд. Амирбек Ҷурабоев, Парвиз Умарбоев, Алишер Ҷалилов бозингарони асосии нимаи майдон иваз шуданд ва ҳоло бозии мо албатта аз маркази майдон ба пеш ҳаракат накарда истодааст. яъне аз бозингарони нимаи майдон бисёр чизҳо вобастагӣ дорад. Зоир Ҷурабоев, Табриз Исломов, боз ҳам Ҷурабоев, Ҳанонов, Мабадшоев, партоби Манучер Сафаров рост ба дарвозабон Олег Баклов, Шукуров, дар маркази майдон боз ҳам мубориза барои ба даст овардани тӯб, вале футболбозони дастаи Непал имконият намедиҳанд. Ба футболбозони мо Далил Шарифов, як партоби дурударозию бенатиҷа, боз дубора тӯбро мегирад Шарифов, Ваҳдат Ҳанонов, Зоир Ҷурабоев, Табриз Исломов як паси дурудароз мехост анҷом диҳад ба Рустам Соиров, вале дифоъгари дастаи Непал бубинед чӣ гуна мубориза бурд ва тӯбро аз майдон зада берун кард. Зоир Ҷурабоев, офсайд, ҳоло ба қайд гирифта мешавад дар ҳамлаи дастаи Непал. Шукуров, Зоир Ҷурабоев, Табриз Исломов ва пасам ба Далил Шарифов буд, аммо ин муҳофизатгар ҳам хуб тӯбро гирифта натавонист. дар бозиҳои интихобие ки рохат ба ҷоми ҷаҳон буд, тими миллии мо дар як гурӯҳ бо Урдуну, Арабистони Саудиву Покистон қарор дошт ва дастаи мо зинаи сеюмро ба даст овард. Непал бошад дар як гурӯҳ бо Имороти Муттаҳидаи Араб, Баҳрайн, Яман қарор дошт. дар 6 бозӣ непалиҳо танҳо як имтиёз ба даст оварданд ва 5 бозиро ба бохт рӯбарӯ шуданд. Дар 5 бозӣ ба бохт рӯбарӯ шуданд ва як натиҷаи мусовия муқобили Яман буд 2-2. танҳо 2 гол заданду 20 гол ба дарвозаи худ сар доданд. на Баҳрайн ба онҳо раҳм кард, на Имороти Муттаҳидаи Араб. голҳои хеле зиёд сар доданд. непалиҳо дар бозии аввал аз Иморот 4 гол сар доданд, дар бозии дуввум аз Яман 2 гол, дар бозии севум аз Баҳрайн 5 гол, дар бозии чорум боз ҳам аз Баҳрайн 3 гол, дар бозии панҷум аз Аморот 4 гол ва дар бозии шашум аз Яман 2 гол. танҳо дар даври охир ба дарвозаи Яман 2 гол заданд бозигарони Непал. хуб, зарбаи кунҷӣ барои футболбозони мо. Шӯрат Элмуродов дар назди тӯб, вале ҳоло довар иҷозат намедиҳад. акнун садои шутаки довар баланд мешавад. Элмуродов
партоби баландию ва зарбаи шервони Мабадшоев, аммо дарвозабон тӯбро дошта мегирад. Мабадшоев метавонад ҳоло хетри кунад. Тӯбро бои футболбозони мо. Боз ҳам довари рус Евгений Кукуляк ишора мекунад ки хато сурат гирифтааст. Дар рақобат барои ба даст овардани тӯб футболбози Непал муваффақ шуд, аммо то анҷом тӯбро нигоҳ дошта натавонист. аз ин ҳолат ҳоло тӯб бароварда шуд ба маркази майдон равон мегардад. Соидов боз ҳам аут ба нафи футболбозони мо. Шервони Мабадшоев идомаи ҳамлаи футболбозони тими миллии кишварамон Манучер Сафаров. Мабадшоев партобро ба ҷои мебо интизорем. 3-4 нафарро фиреб додани буд, 3 нафарро фиреб дод, аммо дар муқобили нафари чорум муваффақ нашуд. бозингари дастаи Непал осеб гирифтааст. довар Евгений Кукуляк ба наздиён меравад ва ба табибон иҷоза медиҳад ба майдон барояд. мухлисон ҳам нобаст аз он ки бориши борон хеле ва хеле зиёд аст ба варзишгоҳ омаданд ва ин бозиро аз наздик тамошо карда истоданд. хуб дар райти дастаи Непал ҳоло бозингар иваз карда мешавад. ба ҷои футболбози рақами 9 Роҳанкар ки ба майдон футболбози рақами 23 Манил Лама ворид мегардад. دقیقه 87 رقابت 3 دقیقه دیگر تا انجام وقتی اساسی بازی باقی مانده است. توپ در اختیار فوتبالبازان نپال. از مرکز میدان اونها حمله رو شروع کردند. وقت خیلی کم باقی مانده است و حساب 4-0 به فایده دسته ما میشه. خب دوباره اینجا اشاره میکند که باز هم قاعده بازی ویران شده است. یوگنی کوکولیاک گفتیم دوباره درجه بین المللی هم هست، اما بیشتر زیر انتخاب هم در چمپیونات روسیه در رقابت‌های پریمیر لیگا قرار میگیرد. امسال مخصوصا در بازی لوکوموتیو مسکو و دینامو مخشقلا او زیر انتخاب خیلی شدید قرار گرفت. алишер шукуров корти зард мегирад. дуввумин бозингари тими милли мо. қаблан Манучер Сафаров корти зард гирифта буд.
Евгений Кукуляк дар яке аз бозиҳои премер-лига дар рақобати дастаҳои Крилия Советов ва Ахмад ҳам зери интиқоди шадиди коршиносони футбол дар Русия қарор гирифта. Шарифов дар маркази майдон вар иҷоза медиҳад барои идомаи бозӣ. Шукуров, Шӯҳрат Элмуродов, Табрез Исломов, имконият ҳаст барои футболбозони дастаи мо. Манучер Ҷалилов парту ба назди дарвозаи дастаи Непал, аммо аз ин фурсат хуб истифода нагардид аз ҷониби Далер Шарифов. сонияҳои ба шумор боқӣ мондааст то анҷоми вақти асосии бозӣ. тамошобини азиз, мухлисон дар варзишгоҳ Ваҳдат Ҳаноновро хеле зиёд ташвиқ мекунанд. футболбози мо ки дар чемпионати Эрон бозӣ мекунад. идомаи ҳамлаи футболбозони мо, ҳоло партоби Шермони Амбашев ба ҷаримагоҳ ва ту ба Манучер Ҷалилов намерасад. хуб, довар дар нимаи аввал 1 дақиқа илова карда буд. акнун мебинем дар қисми дуввум дар вақти асосӣ чанд дақиқа илова менамояд. پنج دقیقه ilova карда шуд ба вақти асосии рақобат. ҳоло як фурсати дигар барои футболбозони мо. Манучер Ҷалилов бо туп ва тупро дар майдон нигоҳ медорад капитани дастаи мо дар қисми дуввум ва зарбаи кунҷӣ. Шӯҳрат Элмуродов зарбаи кунҷиро ба бозӣ медарад, ба ӯ кӯмак мекунад Сафаров. партоби Манучер ҳам ба ҷаримагоҳ нарафт. Табрез Исломов, партоби диагонал хеле ҳам баланд, вале дақиқ набуд ба Манучер Сафаров. бозии дуввуми тими мо муқобили Афғонистон баргузор мешавад 19 ноябр дар ҳамин вақту соат. ҳамаи шуморо албатта даъват мекунем ба тамошои бозии дуввуми дӯстона муқобили Афғонистон. назар ба Непал, воқеан ҳам Афғонистон пурқувваттар ҳам ҳаст, новаст аз он ки дар рейтинги фифа дар зинаи 115 аст, аммо сатҳи бозингарон, ҳоло сатҳи мураббӣ ва сатҳи бозии онҳо хеле хуб ба назар мерасад ва метавонад барои тими миллии мо хавфу хатари зиёд ҳам дар бозии дӯстона ба меоморад. барои ҳамин ин бозиро интизор ҳастем. назар ба Непал, тими пурқувваттар ҳам ҳаст Афғонистон. ҳоло идомаи ҳамлаи футболбозони мо, як партоби дигар, аммо имконият намедиҳанд бозингарони Непал. туп зуд аз аввал ба бозӣ дароварда шуд. Табрез Исломов, ирсоли хеле баланд ба ҷаримагоҳи дастаи Непал. фурсати хуб ҳам ҳаст. Элмуродов зарба мезанад, вале зарба баландтар аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун мешавад. аз 5 дақиқа илова шудаи довар 3 дақиқаш пушти сар шуд. 2 дақиқаи дигар боқӣ мемонад то фарҷоми
вақти асосии бозӣ. идомаи ҳамлаи футболбозони мо Табриз Исломов, ҳоло партоб Манучер Ҷалилов, вале тӯбро футболбозони Непал мегиранд. мавҷи дигари ҳамлаи футболбозони мо идома мекунад. Мабашчоев бозигузорӣ мекунанд футболбозони мо ва инҷо баръакс хато аз сӯи футболбозони мо муқобили бозингари дастаи Непал сурат гирифт. баъд аз он ки тими миллии мо дар ҷоми Осиё имсол хуб бозӣ кард, дар оғози сол منتخب ما در فهرست فیفا موقعش رو بهتر کرد. اولین مرتبه ما به قطار سرگونه بهترین دسته های جهان شامل شدیم. ولی با اون نتیجه که بعداً دسته ما روبرو گردید 6 دینا پایان رفت تیم ملی ما در فهرست فیفا. Баклов партоби ба канор идомаи ҳамлаи футболбозони мо ҳоло мавқеат барои Далияр Шарифов ба марказ меравад. ирсоли тӯбро мебинем анҷом мешавад ба Рустам Соиров. Шервони Амашчоев ва партоби ӯ, аммо дифоъгарони дастаи Непал боз ҳам ин ҳолатро бартараф мекунанд. аммо тӯб дар ихтиёри футболбозони мо қарор мегирад. Сафаров, Рустам Соиров, ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳи дастаи Непал. имконияти идомадони ҳамла ҳаст ва зарбаи Алишер Шукуров, вале тӯб болотар аз дарвоза аз майдон берун мешавад ва садои штаки довар аз фарҷоми бозии аввали дӯстонаи тими миллии Тоҷикистон дар муқобили Непал дарак медиҳад. бо ҳисоби калони 4-0 тими миллии мо ғалаба мекунад бо дубли Шервони Амашчоев ва Алишер Ҷалилов ва як голи албатта задаи хуб бозингари дигари тими миллӣ. аммо инҷо танҳо Шервони Амашчоев ва Алишер Ҷалилов ду голи ба ҳадаф расонинданд ва тими миллии мо дар бозии аввали дӯстона муқобили Непал ғалаба ба даст овард. ғалаба барои ҳамаи мо шумо муборак бошад ва акнун бозӣ муқобили дастаи Афғонистонро рӯзи 19 ноябр мунтазир мешавем ва ба футболбозони тоҷик барор мехоҳем дар ин бозии дӯстона. гузориши мустақимро ба анҷом мерасонем. бинандаи азиз, Бобо Холмурзода будам ки ин бозиро барои шумо шарҳу тавзеҳ додам. то гузоришҳои навбати сеҳатманду пирӯз бошед ва навбатро ба ҳамкоронамон медиҳем ки ҳоло дар студияи телевизиони варзиш ин бозиро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор медиҳанд. то гузоришҳои навбати сеҳатманду пирӯз бошед. хайр.
Gol, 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 gol!